Салом алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, рӯи мара бинед блеск задастай. И эффект нестай, и блеск а истифодаи маҳсулоти ширкати Атоми бовар мекунед. Ҳамун реально мебини шонку рӯшон ялақас мекунад, ҳама истифодаи будем рӯшон қил меша. Охайна сирхиё эффекти видео. Lekin in блеск точно не, дӯстони азиз. Ана духтарако мехоҳед брендови люксови ами уходова косметикаро барои худтон бихаред, яъне рӯҳотона тару тоза нигоҳ доред, доғҳои рӯро биравонед, метавонед қатъи мо ҳамкорӣ кунед ва инчунин мешавад ки ҳам бора бихаред, ҳам оилӣ бигирем. Ширкати Атоми беҳтарин маҳсулотҳо дорад, духтаро махдум истифода бурдестам ва беҳтарин кор барои занҳои хонашӣ. Хулоса духтарако, шумо метавонед қатъи мо ҳамкорӣ кунед дар командаи хидма. Рақамҳо дар рӯи экран. Оиди кор бинависед, ман шуморо мефаҳмонам. Кори беҳад осона духтаро. Ина якмоҳа оилӣ ки мо дар рӯи экран нигоҳ кунед, числош дар боло ҳаст, аз чандами август то чандами сентябр. Шумо низ метавонед ҳамха кор кунед агар қатъи мо ҳамроҳ шавед. WhatsApp бинависед, ҳаматона интизор. Салом алейкум духтаро, ман ҳар саҳар инами ҳодиса қатъи рӯбарӯ мешавам. Ҳама хел борашон вазнин, занако ҷигори пухта мебаранд, кукуруз мебаранд, савдо мекунанд. Ами хел ваяйда қинаашона ира дар хона аз соати чанд бихезану бу пазанд ҷӯшоҷӯш бурдестиам бо. Барои ами духтарако, занҳо бо омӯзеи корҳои онлайнира зиндагитон беҳтар меша, мушкилӣ хеле вазбиниро эҳсос намекунед. Ҷара бинед тамошобиноро ҳамахкам доран ака бачаҳо хапне. ҷои зури туй айда пеши офиси бо. او خداره نه انا ایش چورنی خود قطی برومه عروسا بردم کی боша иҷа главар путяк انا کشیلاک فلومه اینمون زنگیش نمیاید ایسو بتیشون همشون میرفتن انا شایکه یک مگزین رفتن کدکو همه کسا مگزین مایدکنی رفتم پلا توی باشد و توی جول میستن شایکه هم از جمع میشه و میرون فرامرز با سر کرسکه روی کدم مولیان که فرامرز بیو یک در هفته سالانی ما ماشین چای نو آمده دخترو برای شما نه خیلی مینی ماشینکه برای نو شاگرد و اصابینه ва но мошина чото ба савдо намеравад дӯсто бо баргашта меояд ами мерседеси сиёҳ. ҳами одаме ки эконом мекунад ҳанӯз расходи дважди ҳамиш кафе мумкин ки 700-800 сом монда бисозине ки мо ира гирифтем краска кардем бага наши шиша ғалтондем шикаст короче бозор шуд ироза бо тоза гадан баргор гаражи кори даҳвайной кардем хидмондаи наи столои навхардагӣ ва раскалолу кардем в итоге ба дилмон нашид. тамошобинон нав берун биромадам постоянно моро мегӯянд ки мо намеовем раи шуморо нигоҳ кунед. ина агар ай мардум биёен инами кольцевой церковь мегем ку мо инамира мегем инами амонатбанка инами баланд пушти ҳамидай ҳамун
церковь усуги празе мешава эса сиёма мешава ин пешхода инҷа фуромади инам хамиё ҷои моа иҷода ина аптекая бо вавилона як бо адамо намеёванд ҷои моро постоянно мо ҷотона наёфтем ҷотон дурай баъд мо постоянно ҳуй нестем да мо интернет магазинем ҳар душам ато мишам ишам хали магазини нестем ки постоянно кушодагӣ боша борому мондагӣ боша барои ҳамаи ино моро намеёванд ё меёянд ки уже маҳкама агар магазини ки реклама дора прилавкош постоянно догар кор мекуна боша ку ӯ постоянно ҳуяй ай мои хали нест барои духтарако интернет магазин ами маъне дора ки ту заказ мекунӣ онлайн регистратсия мешӣ баъд хату ба хондастадаҷа миёй чиста мегирӣ ё ки намедонам маслиҳат мекунӣ баъд чиста миёй мегирӣ какта ҳама хелайда ирӯза бардак ҷаро ма шумо дар дигари видеода нишон медиҳем ки чӣ хешта бардака бинем бардак инҷа хату ба хондаста ҷими бо ҷими дӯстони азиз ана мочко кардем ҳама кораро нимкола кардем сиёма омадем яду чӣ гирифтем нигоҳ кунед инҷа шав чӣ хушрӯй баднаси кардем ролло гирифтем не ки бефара будем нахӯрдем хай майда чайда гирифтем қад фармарз тарафи хона рафтестем беҳад рӯзи серкорӣ буд вазнин шкафа буброре илам хеле бо мая гала хай короям ҷара кардам пагаҳ ман бояд барвақттар биём ҷара тоза кунам одамо наомада да у бардак анака хона мерем да ҳаминҷа дӯстои азизи ма влоги имрӯза тамом мешава влого хонагӣ чӣ нашдистиам барое ки бисёри вақти ма дар берун гузаштаистай рости гап духтарако бисёриёт гуфте худ дар чӣ истифода мебарӣ ман инами набор истифода мебарам чанд бор ма шуморо гуфтагем рекламаошам аст вале роликошам мемонам беҳад чизи зурай худам ози ма ҳами офисда дорум в наличии метавонед ки ай худам бихаре нигоҳ кунед крем барои доға нест кардан духтаро ва на ин гуна капсула эссенсе лифтинг эффект метия инами дидасе чизошата дурунш вақте ки дар рӯтон кадаем рако нами капсула чохчон о мешаванд беҳад чиз маду маъқул шуд ай ма уже айми се час як час мондагӣ ай яки ма ҳол бо худам да мегирам очин довольна бисёр бада маҳсулоти маъқул шуд ози бо ман массажи рӯ мекунам камак ҳол ба шумо даҷи шоветё и крема мекунам креми шабона ку ба сразу ҳама массажа мекунам зур чизи зурай беҳад зур заказ кардани бошед худам да бинависен офисда фурӯшӣ дорум аи ма зиёд заказ кардам зимистон мешта аи намеомадай бо духтаро барое ки ҳол мемонам да амҷа нависаги периоди ай 20 октябр то баҳорам мо дигари хеле бор мега роӣ намекунем барое ки зимни период аи бирёзовая вода оби бирёза чӣ қадар қиматай не ки қимат нест ин набор 350 сомон барои ҳамин зимистон роӣ намекардиан ай Корея Россия